ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бор дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯям ба шабакаи Молбозор. Мана имрӯз навори нав, партии нав пешниҳод карда истодем. Мана як сарву ноҷини тоза чорнипиёстри мана дӯстони азиз, зоти ферма аст. Ки ба дар кор бошад, мана ҳамат кунед то як сарву ноҷин мана. Қадашам калон аст дӯстони азиз, мол хеле калон аст. Ба дар кор бошад, мана марҳамат кунед то. Мана дӯстони азиз, мол сал харобтар тарбиябоб мана. Ки ба дар кор бошад, марҳамат кунед то. Мана камтар парвариш кунад, ин ба сахро бироритон 3 моҳа буғоз бошад ҳам мана аз 20,000 боло аст дӯстони азиз. 3 моҳа буғозаш ҳам аз 20,000 боло аст мана. Тоза чорнипиёстри мана. Қафошам беҳтарин, мана сару кунош рост мана дӯстони азиз. Мана нархаш бошад 16500 сомон, боз муомила дорад мана. Нархаш 16500 сомон, боз муомила дастафка ба тамоми қаламравии ҷумҳурии Тоҷикистон дорад мана. Мол хеле калон аст дӯстони азиз. Бо диққат тамошо кунед. Яхта подписатсия, комментарияро фаромӯш накунед. Яхта лайкро дар ел надоред, то ки наворҳои аз ҳама арзонро ба пешкаши шумо гардонем. Боз муомила дастафка дорад мана дӯсто, ки ба дар кор бошад, мана марҳамат кунед то.